салом алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, ҳозир тарзи тайёр намудани котлетро барои шумо пешкаш мекунам бо гӯшти гов. бениҳоят бомазза мешавад. дар ин ҷо ман худам гӯшти гова фарш кардагӣ будам, дар маразелник монда будам. ҳозир гирифтумша барои истифода барем. ман ягон бор фарши магазинӣ намехарам дахтару фақат худам тайёр мекунам. дар инҷа пиёза майда реза кардам. агар хоҳед ба блендер бизанед, хоҳед ба корча майда резаш кунем. 3-4 зубчик чеснока ҳамхел ба тёрка гузарондам. хлеба дар об тар мекунем. дар об тарш кардам, анамихел об боша, хел меҷафем, мегирем. бе об бояд боша. ина бинед дахтаро, хлебмон аллакай тайёр шуд. хлеби свежи намешад дахтаро. хлебе ки 1-2 рӯз истодагӣ боша, беҳад бамазза мешавад. маҳсулотша дахтаро кадоме ки бисёр карданӣ шуд, бо бисёр ма 600 грамм фаршда ҳамхел хлеб, 3 кусок хлеба, ина мурч, камтар зира ҳамроҳ кардам, намак, баъд 1 дона тухм, пиёз, чеснок якҷоя карда анамихел мекобемша. чиха аралашаш мекунем ки ҳам маззаш ба мазза мешава, ҳам яхел мешава. вақте ки формаи котлета доданда ҳам осон мешава дахтаро. ина ма хела 5 дақиқа ҳамхел аралаш кардам, якҷоя кардамша. бинед чӣ хел тайёр шуд. осона дига форма кунида дар ор тар карда дар равған ҳамхел жарид мекунемша. беҳад котлети бомазза мешад дахтаро. баъд иҷода ма камтар бо зирбак тайёр кардам. зирбакаш ҳама вақта дар каналам ҳаста нишон медодам. зирбакаш гӯшт, пиёз, сабзӣ, картошка, намак, чӣ намуди приправа дошта боше меандозен дар зирбак, мекобенша, томат қатӣ, сирхак мекунен, баъд об меандозен. 1 қошиқ ордам хоҳен дар зирбакаш андозен барои ғафз шуданаш. идаф ман наандохтам, бароям нагуфтистам. бисёр вақт меандозам. дахтароҳо улиам шумо шудем фикр кардая атомира бинем беҳад корш пешрафтистай. намояндаҳош омадан тоҷикистонда, бинем занҳои тоҷик чӣ хел муваффақ шудагиян. ҳамашинам ё звани гирифтаги занакое ки дар хона нишаста боз кори иловагии худшона бо анами ширкати кореягӣ пеш мебаранд. маблағи ҳар моҳа мегиранд, ҳар ҳафтаина мегиранд, маош мегиранд. беҳад маошаш баланда аз 100,000 рубл болоай дахтаро. ба дар ин ширкат маҳсулотҳое ки дора, витаминҳои дора номери 1 дар ҷаҳона, косметикаҳош бениҳоят машҳур шудагия дар тамоми ҷаҳон дахтаро. вақте ки таналиша ма истифода бурдум, ҳам бо баракатай, ҳам номери 1 ма худам баҳош метим. беҳад качественный продукташ ҳамаш ба сифатай дахтаро. витаминҳош хубай ки ма ина чанд борое шуд хемша истифода мебарем. спирулинаша гирифтам, ҳамаша модарам да гирифтам барои саломатишон. шумо ҳам метонен ки бигирен, истифода барен, саломатитона нигоҳ бин кунен, таҳти рӯйтона нигоҳ бин кунен, барои доғи рӯйра равондан, барои маршинкара кам кардан дахтаро. вақте ки кор мекунен, регистратсия мешавен, танҳо 2 одам мебурен тактонда. ми шинос хеш табор касе ҳаста мебурен, кортона пеш мебарен, як структура месозен. танҳо бо 200 сомон шумо кора сар мекунен. ай кабинетон дар 6 моҳ як бор харид мекунен дахтаро. номеро рӯи экранда бинависен. апайшалои спонсори ҳамаи мо ҳастай. шуморо дастгирӣ мекуна, шуморо ҳамхел ёрдам мекуна. бениҳоят наставники хубае ки ҳамроҳи худаш анамхел ҳамара пеш мебара. дар навор апайшалои беҳад инсони хубае ки дастгирӣ мекуна. котлетура ма жарид кардистам. равғанша бинем бисёри бад нестай дахтаро. аз котлет боло нестай, кам тарагами котлетура таф доданда дар кораи тамом дахтаро. бинен хел одамо котлета бисёр равған таф метиҳанд, вай се равғани бад мешава, ҳам дили одама мегира. анам хел тайёр шуд котлето. анами спагетти ролтна ма ҳозир ҳам тайёр мекунам, ҳам зирбакаш ина аллакай тайёр шуд, ҷӯшидестай. беҳад як хӯроки болаззат ки ҳам кӯдако ҳамира нағз мебинам. ина котлетура бинен даронша чӣ хел сочнияй дахтаро. котлетои бениҳоят бомазза шудагиай. ина хӯрокҳои ҳархелаам хоҳиш мекарден партофтестам хӯрокам. фақат ширинӣ гуфтен мепарте, ина хӯрокам мепартом дахтаро. баҳри шумоай ки ҳархела хӯрокҳои бамазза тайёр кунем, баҳри фарзанду шавҳартон. раҳмат ҳаматонда дахтарои хушрӯи канали ма, ҳаматонда ҳазор раҳмат апаҷону хоҳарҳои азизи ма. барои суханҳои хуб, барои дастгирӣ, барои лайк, комментария бениҳоят аз шумо ма миннат дорам.
худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад, дар куҷое набошен. дӯстони азиз, иҷода хоче ки аз кӯҳ мебурояд, кӯҳ хеле парники неста, ин натурал нишад. духтаро мардак аз тарафи норак овардан, чиста ҳамаи и чиста ҳамо хоче ки мебуроя дар кӯҳо ҳамаи духтаро да бозорам ҳастай ва ё парникан ҳам хеле зеба, як хел таъм дора, хел мазза дора. духтаро иҷода ма меҳригон рафтистам, меҳригон да харид кунӣ. гуфтам ку бинам чӣ биромадага, ба ами чикри ва ҳам хали чизо харид кардам. ҳозир вақти чикри нестай, ҳам хел чикриёи свежи ба мазза, барои ки ай норак чикри ва гриби ҳам хеле хоч овардан. бо ҳавасам кард, бо рафтем ай меҳригон, гуфтам бигирам грибиша гирифтам, хай бовар кунӣ, вай нишон надодам, жаритиш кардам ку ҳам хеле безеб. ини гриби ки ҳозир нишон додам, и ба дараҷаҳош ба мазза, и натуралниш вабше дига будай, аное ки парник дай нахарен ҳеҷ вақт. ай вай маззаш безеб, мазза ҳам надора, яхе запах дора. баъд иҷа харид кардем, ҳозир клубника ҳамаи чӣ биромадаем харид кардам, хона барафтам. иҷа камта навор кардам аз маркази шаҳр барои дӯстони азизам ки дар ғарибиян, барои шумо ки ватани мо беҳад ватани хушрӯвай. ҳамихе ҳозир бода ҳавои баҳорӣ кардага, 4 фасли сол дар ватани мо дида мешавад. ҳар як фасли сол бия ҳамихе худаш алиш шудаан мегира, ҳама сабза шудага, ҳозир беҳад хушрӯвай. духтаро худованд шумодам насиб гардона, ватани азизмон биёен. иҷа через ҳами чӣ рафтистем, центри кати меҳригон рафтистем. дӯстони азиз, ма телеграм канал дорам, кадоме ки намедонам силкаша мемонам поёни комментарияда, дар он обуна шавен. дар уҷа ҳам бисёртар чизо мепартом, бо суҳбати мо наздиктар мешава, барои ки уҷада як группаи суҳбат ҳам дорем бо занҳо. кадоме ки хоҳишманда дар он дар телеграми ма обуна шавен, ҳам суҳбат мешавем. ягон савол дошта бошен, доир ба пухтупаз, доир бар ягон чиз дар коритон, ма ҳама вақт ҳамуҷа ҳастам, саволотонда ҷавоб метиҳам. духтаро барои ҳамин марҳамат канали телеграмамда обуна шавен. уҷадам хела подписчиком ҳаста, подписчикое ки паста яъни суҳбат мекунанд, ҳамуҷадан ҳама вақт суҳбат мекунем. иҷада шом шудеста, ба духтаро ҳавора бинем беҳади бад хушрӯ шудак, уже баргашта хона рафтестем аз бозор. боз барои курси хитой мепурсен. духтаро ма курси хитой ҳолиам рафтестай гузаштестам. аймаи хеле айда духтаро курси китай ма ҳозир нами даромади, ҳозир нишонот метим, ёдот метим. у хеле нестай ки я патог ётиёмо ба группама удалит кунам, у хеле нестай айма. ҳами чанд каси омадан гирифт, группада ҳамроҳ шуда ё додан мегирам. барои ҳами кадом да мефора ки курси китай, телеграмам дароен, дар телеграмам савол тен вай мекунам, пайваст мекунам бо нархи арзон. ай курси китай дама духтаро хали нарх қимат нестай, лекин дар ин курс шумо ҳамаи чиро ёд мегирем, бора хитон аз хитой заказ мекунен. и пирожниҳои колхози Россия ҳастай, амҷода кондитерский магазинҳо ҳастай, ба мазза мекунанд. баъд сиялаф духтаро ҳавасам кард бо сиялафда, сиялаф тайёр кардиста. кӯдаком нахӯрдан ами сиялафа, фақат ами худа мехӯрам, тамом. ҳатто мардак намехӯрам сиялафа. ма беҳад нағз мебинам. камтарак барои худам тайёр кардам. сиялаф аввал биринҷа меҷӯшонам, баъд ина алафоша ҳамроҳ мекунам, мепаза. як хӯроке аст ки тез пазай 10 дақиқада аллакай тайёр мешава. баъд чӣ қадar фоиданока ёд дора, ҳамин одами зобдор да, баъд фоидааш беҳад бисёрай сиялафа. бо ҳамин алафое ки мебуроя табиӣ ё бо фоидаи калон дора, натуралния. начака қатӣ ба маззаи бад мегзара. бахшиш барои буғзако, барои дур аз ватанен, тамошо мекунен, ҳавас мекунен. бахшиш аз ҳаматон. худованд шумодам насиб гардона, биёен сиялафои ватана бихӯрен. духтаро инам пасудора ма гирифтам. ишама айдига магазин гирифтагиам, иёша айдига магазин гирифтагиам. ҳам хе чихеле папути рафтагим, яке ки маъқул шуда гирифтам. хе пасудахарӣ нарафтам. ира продуктахарӣ релакс рафта будам. даму релакс пасударам ҳастай. яке диди маъқулм шуда ми тарелкачӯҳо необычняк оз мекушам, нишон метим. и медонен деюм рӯзи рӯза буд, рамазон буд. дига ма вақт нашуд, дига ҳам хе монда. ира бинин даже скотчуша ма накушодам, проветкаш накардам. ира барвақт гирифта будам. иёшам рамазон буд духтаро, дар рамазон корвон рафта будам. ай ҳамуҷа гирифтам. яке ҳамуя магазини ваяда пасуда ҳамуҷада хе барои контейнер дуромадам. рости гап ин контейнерои детскида дуромадам.
гирифтам бош ягон контейнер гирам, барои ки ҷои пасудо нарафта будам. Ҳам гифтам ай сайри раҳ боша бигирам. Ам магазин дар омадам ки ҳамиё будай, намедонам он номи он магазин чие, просто магазини пасудо буда. Ми ранги магазин 10 сомоноя ҳамҷодам пасуда. Баъд ина ёра дидам, ина расми ай дорум ку дига хелша глакош дига цветай. Ба ай гл гирифтам овози стирали машина либоса шуда. Баъд ина хали дидам, бо ду тай дига ай гирифтам. Баъд ина ёз ва мекушам шанишон метам дахтаро иёша ай магазини ки ай сайри раҳ дидам гирифтам. Иёша ай релакса пасудоҳош гирифтам. Хайми барои салата хушрӯак ҳанӯз мекушам. мебинем ина дахтаро биненака ина таёртача омада хе маҳқул шуд. необыч ниак ҳам ира бине узоракош ранги звёздочка и майдаҳакай салата чи хушрӯай. айма 10 дона гирифтам. ай майдача 10 та гирифтам. и 12 дона дошт, дига надошт. ай ҳами дуташ дефект доштам, хеле лавош хеле задагӣ буд, шикастагӣ буд. дуташа нагирифтам, ами 10 таша гирифтам. ами қадош ай ҳами тамом када буд. агар намедонам бо наоварда бошад иқа вақта хеле ширям шуд. ҳамия ма гирифтам. необычняк майдаҳакайда удобни. баъд инаи вая нерахтамда гирифтам кружкара барои чойхӯрӣ, кофехӯрӣ. светш маҳқулам шуд. цвет необычный. баъд ина ёра дидам соусница дахтароира бинен чи хушракай. инами хеле қа бисёр дорум, бо инами ҳавас мекард. светш розви ма розви нағз мебинам. ина оли ма ай пиндодо ай сайти хитоям заказ кардагим дахтароли чанд пастуя дига кардагим. пастуям хеле необычняко кардам. уҷадам заказ кардам, ҳоли вай нав заказ кардам. да 3 рӯз шуда мебиёя, ҳоли я 15 рӯз пас мебиёя. ира пешка гирифта будам, гуфтам биё распаковка кунам. медонам ки ранги худам ҳама пасуда дӯст дорам. занако чи хела ҳавас мекунем бо ҳами пасудаи хушрӯ қатику приятняй хӯрдан аҳамият дода бошен. хеле эстетичнай, хеле чи хела инам да ҳозир чака бигир чи аппетит немехӯрида, бо иштиҳо мехӯрем. барои ҳамин манам хеле майдача да мегирем, чака, ягон тезак, ягон чизак ишам форид ман аията гирифтам. лекин ин магазин да қимат буд. ина миё 7.5 сомон буд, 8 сомон буд. иё дая лекин хеле хушрӯ надора хунамо 10 сомонода. ихи ранги хушрӯш неста. дига хело ҳастай 5 сомон. аё 7.5 сомони буд ба фикрам. ина дуташ 15 сом ҳисоб кардак. анами ишам амихе необычный, ишам хушрӯак. аишам оли идафрам магазин та дига мегирам. дутаи шава комплект бури хушрӯак. баъд айна миё сахти баъд маҳқулам шуд дахтаро. ҳамин цвети кабутш ярки дорум, бежви якшам дорум. ина дахтаро аиш доштам. ина бежви хеле нежный вай цвета аи хеле ярки каракайна. бо аи гирифтам необычняк. манам хе контейнер гирифтам. ма дахтаро инами контейнериам хеле чанд та шуд мегирам. ина хеле бо детскиша дидам. барои зайнабҷона чанд бор гирифтамша, шикастакша, бо ина нав гирифтамаш. ира баъд ин хеле бо контейнер майдаша гирифта будам. дахтар мактаб ҳарчи мебара, бо инаи тари калонтаракша камтар гирифтам. и холодильник дам химам хеле бисёр дорум. нағз мебинам ҳамаи чизам хеле чизода зиёди чизора да холодильник мони запах намегира. бола крышкаш маҳкама ба чоркунҷа удобняй. любой ҷода холодильникда ҷо меоида и чоркунҷа. бароям дур омадам, заодно ирам гирифтама. ёшам гирифтам омадам дахтаро. раҳмат дахтаро барои дастгирии худованд нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошед.